салом. Як хабар. Вакилони парлумон аз ҳисоботи хадамоти алоқа дар бораи суръат ва сифати интернет дар Тоҷикистон қонеъ нашуданд. Акнун вакилони мардумӣ ният доранд ба ин ниҳод мактуби расмӣ ирсол намоянд. Илҳомҷон Атоев, муовини раиси хадамоти алоқа дар парлумон гуфтааст, ҳоло суръати интернет дар Тоҷикистон 32 мегабайт сония мебошад. ба қавли ӯ, хадамоти алоқа дар соли ҷорӣ зиёда аз 1000 истгоҳи базабии алоқаи мобилии нав фаъол намуда, ҳамчунин 500 километр кабели нурию-хаттӣ ва дигар таҷҳизоти рақамӣ насб намудааст. аммо Хайрулло Амонов, вакили парлумон, гуфтааст, аксари вакилон аз ҳисоботи раиси хадамоти алоқа оид ба сатҳ ва сифати интернет дар Тоҷикистон қонеъ нашуданд. зеро барои беҳтар шудани вазъи интернет дар Тоҷикистон мебояд корҳои зиёди дигареро низ анҷом дод. Хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.